بخرم دختر ازارت بخرم دختر بادرینگ سبزی ها کاسمتیکات بخرم دختر پامادت بخرم دختر سری پاورات های بینش سیاهای درونش سرخ نکردم به قدیم کده باشین صدام بگم نکردم بیا امرته ابر او بای او را میشه چخی ابرات بار میکشی جامش میکنی ایت زجگال که اون او میکنی جام میکنی در لیچ Сказочный долбоёб. ای اگون جو دیگه شو نمیکنی ای بچا اینجوری بیا اینا رو دست بیا چیه реально синчуш дуру не как такое возможно Если это не бардор амад салому алейкум хуш омадем ба канали Эсим Шарипов ва бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов ва шумо қарор дорем дар барномаи яъне ки анихтараш рубрикаи Эсим шоу. дӯстон мусобиқаи беҳтарин футболӣ лигаи чемпион бармегардад ва барои дар ин бозиҳо ставка мондан ба ссилкаи дар зери видео даромада ставка кунед бо промокоди Шарипов. бале ғолиби 1400 сомонӣ яъне 6500 рубл мегардед. имкониятро аз даст надиҳед. ва бардор дар барномаи имрӯзаи мо ҳузур доранд ҳунарманди Тоҷикистон, ҳунарпеша, актриса, модел, овозхон яъне ки сароянда Меҳрангези Убайдулло. хуш омадем ба барномаи мо ва яке аз блогерои шинохтаи Тоҷикистон Некрӯз аз канали Некатоб. Оскара! хуш омадем ба барномаи мо ва бардоро шарти бозиро агар ки шумо надонед бозии мо аз 3 раунд иборат аст. кажди раунд 3 саволӣ дора ва 1 дақиқа вақт дода мешавад барои ҷавоби савола ёфтан. касе ки якум ҷавоби савола ёфт одами ақибмондагӣ бойдодагӣ ҳисоб мешавад. касе ки бойдод наказанӣ дорад. агар ки дар муддати 1 дақиқа ҳар ду участник ҷавоби савола наёфтанд мо жеребия мепартоем ба ҳамо определит мекунем ки бурд ки набурд ки наказанӣ кунем. хайрша мебинем бардоро. ва бардоро пеши барномаро сар кардан фаромӯш накунам дар канали мо конкурс рафтестай. дар ин конкурс бардоро 86 та призай. касе ки в курси нестай призора шумо рӯйхатча дар болои экранатон дидестен ва чӣ хел шумо метавонед ки дар ин бозӣ иштирок кунед. номрои картарам бардор дар рӯи экран дестен. дар ҳамин карта як билет 700 рубл нақд дорад. суми билета мегзаронен чекша дар ватсапе ки дар болои экран дестен рӯй мекунед. аз он тараф коди билета дар шумо роӣ мекунам. обши 3800 билете бардора як билет 700 рубл нақд дорад. як чизи дига ки аксия мо мондагем телефони Samsung Galaxy S20 Ultra падаркаи ҳамон одамида ки аз ҳама билет бисёр мегирад. новобаста аз оне ки билети ӯ мезанад ё ки намезанад количествои билетиш ки зиёд бошад баъди розыгриш мо ҳамаро ҳисоб мекунем дар прямой эфир. касе ки билетиш зиёд ҳамон соҳиби телефони Galaxy S20 Ultra мешавад. сар мекунем барномаро. Раунди 2 саволи 1. дар бадани одам се чизе ҳаст ки номои ҳамашон аз се ҳарфӣ иборатанд. ҳарфҳои байношон ҳарфи уай. кадом чизоанам ки дар бадани одам ҳастанд? рафтем. гӯш, шуш, мӯй. наказани Некрӯза бародарон яъне наказаниш чӣ хеле мешавад? блин ҳамин прическа ман наврафтам бо биё инаро дастар чия реально ман намедонам чия реально барои сарай реально барои сарай букашимаш ту метавонӣ накашӣ бо далши кора кораш вазмина бо далши мехоҷа дастаи аяқи парто дурост аяқи камера яхча дорав садами камера яхча дорав дурост аяқи парто Это не норма, это какая-то страшная, жуткая, ужасная болезнь. пуш берун бро ча мекунам оз ягон чи боеб таку не ягон чи боеб таку мегум амира мекашӣ як раунд мести як раунд мести мегум. Раунди 2 саволи 2. бардоро мегзарем дар саволи дуюми раунди дуюм. чӣ нигоҳ кардед? беруниш сиёҳай дарунаш сирх. вақте ки дохтӣ роҳат мекунед чия ма хеле шидем дар ин савол
Не, саволи нормальный. Ба маъние ҷавобаш? О, саволш ба маъние, саволи хеле ягон чи нест, сразу дилётон арз то накунед. Савол тра. ва чӣ хурдани як пушидан хотя бы наздик Ак намедонам агар ягон одам қабилаш мешавад? бутона бихӯра, ха одамо ҳар хеланд. Не қабила мешавад. Қабила мешавад? дидашам мешавад. О. Агар хе пеш нигоҳ кунӣ мебинӣ. Хурдани Хита хам кунӣ мебинӣ. хурдани Боз завис да иштиёта. Ну, ако айодам вобастагӣ мекунам. Айодам вобастагӣ мекунам. не чи охи Ним минути дига дорем. Хай ози. Минут дига дорем да фикр. Қабилаш мешавад, дидаш мешавад, хита хам мекунӣ Ман мебинӣ. талибому ҷавоб дода наметавонам. Ман хеле савола якум бор даватон фаҳмидастам. Бо ҳам хеле якам Ман медонам. Дар фикри ман фақат як чиз дига ягон чи нест. медонам ин чиза Че? Бугу. калуч Калуч серьёзно? Бери калучси, ай дорем сой тапотам дози гарма. Бавра хурда намешавад? ин нагуфт хурдани Садам бихӯра. Яке бихӯра. Мама ҷа дагон чикада намечам. Бо ки бояд дакида? ту конечно ту фақат дори бойти Наёфти ҷавобша. раунди 2 саволи 3 Баъди қад гӯш кунем. Тайёрен? Ман тайёрам. Гӯштон када истем? Гӯшт читари гӯштон? Гӯштон кор када сари истем? гӯш кадестӣ Занак шуша мега ки пеши духтур мерам. Ман хоҳари духтур мешам. Шуш розӣ мешава. Мерава. Не ки духтур и занакда акаш намешава. Савол. Духтури занакда кӣ мешава? духтур занакда ки меша мега акамай сини шуш фреб мекунад Сини дига духтур мерава. Пеш дига духтур мерава. Намега ки акамай. Занак шуша мега ки баъди хат гӯш кунед. Занак шуша мега ки ман пеш духтур мерам. Ман хоҳари духтур мешам. Шуш розӣ мешава. Занак мерава. Ҳам хеб бона мекунад мерава. Не ки и занак, то есть ки духтур занакда акаш намешава. Савол. Занак пеш ки рафт? Занак пеши дигари духтурро. Не, именно пеши ҳам духтур мерава. Гуфт ки ман хоҳараш мешам. Не гап дар ҷае ки конкретни и духтур акаи занак намешава. аз шуш намедонад ки и акаш ҳаст ё ки нест Ба маъние? шуш не шуш чихе намедонад занша ки вай акаша ё Притом что занак дурӯғ нагуфтагия? дурӯғ нагуфта Не. Это какой-то бред. Чихе дурӯғ нагуфт бо дар ҳолате ки духтур акаш нест. Нигоҳ кунед. Занак мега ки Духтур ман гуфтад беморхона дар назар дора як. не мега ки ман пеш духтур мерам. Фаҳмидӣ? Пеш духтур мерам мега ман хоҳари духтур мешам. Занак мега шуша. Шуш ба ҳамин хотир ҷавобаш мета. Мезана мерава пеш духтур. Но духтур акаи занак намешава. Но боянои дига дора ки занак дурӯғ нагуфта. сини шуш дурӯғ нагуфта Не. Как такое возможно? Если это израильский, это израильский. Как такой Занак может пеш ки акай духтур акай занак духтурай но и пеши акаш нарафта пеши дига духтур рафт Не, гуфтесам ку занак дурӯғ нагуфт. а значит шуша фреб карду париншай Не. Биё як шанси дига ҳартон да Хай, хай, чизро болид донам. время гузаштагия як варианти метам. Фақат баъди хат гӯшен як бори дига мегум, як варианти дига метамтон. ҳарз гунда. хушрӯ гӯш кунед калимаро аҳамият де. Занак шуша мега ки ман пеши духтур мерам. Ман хоҳари духтур мешам. Шуш ҷавобаш мета бовар мекунам мерава. Но духтур акай и занак нест. Занак пеш ки рафт. Варианти значит сначалаш пеши акаш рафт. варианти шумо. пеши дигар духтур рафт Не, тамом болидагин ҳартон гап дар ҷае ки духтур ман нагуфтам ку ҷинсаш кияй. Духтур апаи занакай. Акаш не. а ту гуфти ки акаш Не. Гуфтам акаш намешава. Яъне ки апаш мешава. Гуфт ки ман хоҳари духтурум. Ҳамин ӯ духтур занакай. Худоё да уважение. параш Упараш, ну? Май як. Бо ягон вариант дига дошти? Иҷаш он типа. Яке иҷаш мия. баракиш Ты чё? Через накоя? бахудо через накадай бахудо чӣ черезай Как такое возможно? бачаҳо сумкаи мара биёред ман чӣ мекунам приказа Чӣ придумал педагоги?
Короче, я ни при чем, братан, ягон чикна, айма гапана تو шад. تصفیه نکن من موی سرشونکی رفتم چیزی مسئولیت کردیم Ман накардам, бе қадем када бошин садам бугам. Ман накардам. Биам рате. Барои сумка боже ма тарҷ барои ки сумка женския. Я знаю. Дӯстони азиз, наказани ма барои некрӯз ие ки ма лавои некрӯза помада мекунам. Ну нахер. Отец. Не, помада барои лаба, барои дигар ҷо нест. Не. Мекунӣ? Намепурсем. Ягон вариант дига дора? Не, надора. Чӣ до вариант? Ягон ҷои дигаша кӯ? Лавоша мекунӣ? Не. Ягон ҷои дигаша намекунӣ? Бача, иҷро. Бо чӣ? Бо дуруг не дуруга. Потеряли дуруга. Инстаграм да на партой бо. Бача, басышки. Басдаги. Тоза. Тамом шед. Не, бесерава. Дӯстони азиз, лавои некрӯза бубинен. Баки баяши бушаки бача. раунди 3 саволи 1. ба диққат гӯш кунед. Вазнша кило кашида намешавад. То есть ки ника кило кашида намешавад. Не ки мешава ҳолате ки ҳамин чизе ки ма гуфтаистамша вазмина мешава ҳолате ки лёгкая, сабукая. Овай. Чие? Ов. Чӣ хел вазн кашида намешавад? Воздух. Ба воздух вазмин сабукая? О, воздух ҷамъ ки компресс мекунӣ мешавад. Вазн дорад. Ба кашидаш мешава? Ира намешава кашида. То есть ки ира ягон хел весит када намешава. Дар ягон ҷо ҷамъаш кунӣ умониш бигӯ чанд кило намешавад. Невозможно. Но мисол сабук шава меган, вазмин намеганша. Чӣ? Одам? Тутра кило кашида намешавад? Асаб? Хайра намешава кило. Асаб? Не, ози бесен. Як бор дига сар бугу. Вазнаш кашида намешавад. Вазнаш кашида. Мешава ҳолате ки сабукай, мешава ҳолате ки вазмине. Абр. Абр обай, ура мешава. Чӣ хел абра ту бар мекашӣ? Ҷамъш мекунӣ, айта зажигалка имони об мекунӣ, ҷамъ мекунӣ дар як личи. Сказочный долбоёб. Умуман гапи ами Эсем Шарипов ки ҳаволои ту ҷавоби ин нест. Аки мега ки ту наёфтӣ. Вазн дорад? Вазн надорад. Вазн надорад? Не ки вазмини сабукш мегам. Вазминаи сабукай. Чие? Проблемаи зиндагӣ? Қариб омад? Дам 10 секунд мондан мо ёрдам метавонам. Қариб омадагӣ. Связана с санъатай. Воздух? No, God! Не, воздух. Санъат қад связана. Воздух? No, God, please, no! Ҳунар? No! Асаб? Қаҳр? No! Вой доден, музика. Чӣ хел баба як кило мекашанд? Гуфтаистам ура кило намекашӣ. Но меганаш ки сабукай вазмине. Лёгкий музика ягон тажрел. Тонш. Бале, релаксический мисол. Ти хеле ту дигар хел фаҳмон. Як шайма. Як шайта? И чиба вой мета? На те дига охари помада мамада. Бача, те чиба вой мети? И шайта президент акура. Ман намедонам. Ягон чишмбандӣ нестай? Чизе ҳаста ки шуд равшан дар ҳамин ҷай? Не, хеле чизо чизи накунен. Ба худо косметика. Қадами Қурбон ки? Сароянда, ҳунарпеша. Байлоша гӯш кадаги ҳастӣ? Паваротай, сари паваротай. Я суруча мехонӣ? Я суруча мехонӣ? Дымбракиштым, сари паваротай. ин суруд чӣ? Вай ҳамхали суруд мехонад. Ну дурост хон. Дурост. Наметонам. Ягон суруча наметонам. Ман вақти гӯш намекунам ша. Ози гуфт ки гӯш мекунам, мешиносам ша. Ман мешиносам ша гуфтам. Ман нагуфтам гӯшш мекунам. Қабула ё ки? Не, қабул нест. Дуросттар бихонам. Ман ёрдам кунам? Давай. Бозорут барам духтар, гӯшворут харам духтар.
бозорот барам духтар, гӯшворот харам духтар, шлопкат харам духтар, куртат бихарам духтар, эзорот бихарам духтар, бодринг савзи, косметикат бихарам духтар, помадат бихарам духтар, сари поворот ай. Шоколад мевагӣ, компот, нон, қандчой, шакарчой. Охуд Қабулат. Ин хеле жёсткий айку. Охай худшам хали мехона. Соперник тай жёсткий наша яке дата меғалта наказани. Ай чина галти дестай. Ой яке меғалта ку. Как было, там чина казат мехну.